салом бародарони дур аз ватан, салом ба мардуми Тоҷикистон. Аввалан субҳи шумо ба хайру шодӣ бод. Мо дар ин субҳ баъри шумо як навори пешкаш мекунем. Албатта бетарафӣ бешарафист мегӯянд. Албатта мо ҳам бетараф нестем. дар шабакаҳои интернетӣ мебинем ки ҳар гуна суханҳо оиди Тоҷикистон, ободии Тоҷикистон сухан рафта истодааст. Ман ҳамчун як шаҳрванди Тоҷикистон гуфтаниам ки ман худ дар соҳаи фарҳанг кор мекунам. боз такрор ба такрор бошад, дар чандин наворҳо гуфтам ки иҷоранишин ҳастам. боиси ҳама 4 фарзанд дорам, 2 донишҷӯ дорам. бо вуҷуди ин 1000 сомонӣ маош мегирам. бар ҳамин 1000 сомонӣ кам кам боз дар маракаҳои мардум хизматрасонӣ мекунам. аз ин ҳисоб зиндагии худро каму беш ҳам бошад пеш мебарам ва муҳтоҷи касе ҳам нестам. шукри худованд. ва бародароне ки имрӯз аз дур истодаву баҳри миллати тоҷик, баҳри пешрафти тоҷик санг мезанад, ба онҳо гуфтанам ки бародари азиз шоире гуфтааст ки мо тоат то нест ки бар хок неҳи пешонӣ, сидқ пеш ор ки ихлос бар пешонӣ нест. ихлос аму сидқи ба худованд дорӣ уст. ӯ дуриш ки мебонем тасбеҳ ки дар дисти мо, ӯ мусулмонии моро ишон дода наметавонад бародари азиз. ва дуюм, некиро фақат касе сидқан дӯст дошта метавонад ки агар ӯ тамоми ҳастияш ва беҳеҷ созишгарӣ бадиро чашми дидан надошта бошад. бародарони азиз, мо шукронаи ҳамин сулҳу ободии Тоҷикистонро мекунем. имрӯз ҳарчанде ки бале ҳарчанде ки нархи наво каме ҳам боло рафта бошад, иншоалло ин роҳи худро меёбад. мо дар хона 4 фарзанд дорем. аму 4 фарзанди худро тарбия карда наметавонем. ӯ бародарое ки айдур гап мезанад, гапи падари худшона гирифта наметавонад. ҳоло ки ӯ ба Тоҷикистон ба вай чӣ кор дорад? то шахсан мо бале бародарони азиз ҳастанд, муҳоҷирон ҳастанд. мо бо ҳамаи муҳоҷироне ки дур аз ватан ҳастанд мефахрем бо мардонагии онҳо ки баҳри ободии Тоҷикистон, баҳри шахсан оилаи худ меҳнат мекунанд, бо овлаи кафи даст, бо меҳнати ҳалоли худ нони худро меёбанд. ва борҳо дидем ки дар ҳамҷа бо ҳаму тоҷик, бо ҳам бародари худа, бародар муслими худша худш фурӯ мекунад, бародари худша худш мекушад барои 1000 рубл, барои 10,000 рубл. бародаро и беномусиай. бале камбудӣ дар ҳама давр замон камбудӣ буд. шукри худованд мекунем ки имрӯз мо ҳами фақат тенҷем, осудаем. иншоалло ободгарӣ мо оҳиста оҳиста мешавад. ҳамаи мушкилое ки ҳаст мегзарад. ки бемушкилӣ аст? ягон кас бемушкилӣ нест. ба он хотир бародарои азиз, фирефтаи бозиҳои найрангонаи ҳар гуна хоинон миллат нагардед. бародарои азиз, падару модари худро дӯст дорем, ватани худро дӯст дорем, обод бошем. бародарои азиз, аз сидқи дил мегӯм ба номи он аллоҳе ки моро офаридааст. иншоалло ҳамин тенҷии ҳамин дунёи мо аз миллион долларҳо боло аст. ӯ камбудие ки дар ҷомеаи мо ҳаст, оҳиста оҳиста онҳо худшон бартараф мешаванд. ӯ шахсое ки бадхоҳи миллата имрӯз дар рӯи вазифа ҳастанд, онҳо оҳиста оҳиста ӯ давлат худш нестшон мекунад. ӯ ҳамон шахсое ки ҳастанд ба ҳар восита омада дар ҳамин дохил худшона ҷо карда анами иғвора мебардоранд. иншоалло ин ҳам роҳи худша меёбад. бародарои азиз, зинда бошем, бо мо бошем, мо бо шумоем. худованд хортон накунад. дар амони худои меҳрубон бошем.